салом алейкум ака. Хуб ҳастин? Саломатиятон нақс ҳаматин чикоротон нақс. Шумо ҳама вақт аз ширкати сӯзишвории Орио истифода мебаред? бале ака. Дар бораи сӯзишвории Орио чӣ гуфта метавонед? сӯзишворӣ пробеги мошин хати мас. Фикр мекунам ки ширкати Рахш такси нест, ҳамаи ронандаҳош бисёриҳош аз Орио истифода мебаранд. бале бисёри бачаҳо меоянд медуранд истифода мебаранд бо терминали мо инҷо мебинем. ҳам терминал ҳаст инҷо, яъне шароитҳои Орио барои ҳам терминали CCCC барои муштариё, барои заправка як ҷо даромада заправка мекунем мисол. беҳтарин саломат бошен. раҳмати калом ака. пайгири Орио бошен. Орио низ ба хотири шумо чандин бозиҳои бурнок ҳам дар ҳама ҷашнҳо ки айни замон ҳам барои ҷашни байналмилалии Наврӯз бозии бурнок гузаронда истодааст. махсусан барои шумо, барои боз ҳам ҳамин фасли баҳор, фасли наврӯзӣ барои шумо боз як ҷашни дигар илова шавад, як хурсандию хушбахтӣ дар хонадони шумо бошад. Ба ҳамон хотир бозии бурнок гузаронда истодааст. саломат бошед. наврӯзатон муборак бошад. шумо наврӯзатон муборак. рӯи сафед эҳтиёт кунед. хуб, раҳмат баробарият. зинда бошед. Да, слушайте, народ, розыгрыш от Орио начинается. Всем тем, кто хочет проследить. Дождались. Наконец-то. Случилось, произошло. Вот так вот. Видим цели, препятствий не наблюдается. Препятствий не наблюдаем, естественно. Оно случилось, оно началось. Дорогие друзья, присоединяйтесь к нам, к новому радио на newradio.tg в Инстаграме, куда я уже вышла в прямой эфир, вот прям буквально только что. А также скоро совсем присоединится и сам АЗС Орио. В лице кого? Кандиля Тоирова и Миланы Уортман. Да, и уже мы с вами будем наблюдать, как проходит розыгрыш, который, кстати, уже начался, еще раз повторюсь. И условия были простые. И, кстати, хочу напомнить, что, друзья, сегодня последний заключительный этап розыгрыша, потому что было всего 4, и вот сегодня, следовательно, 4. Да, все, начался розыгрыш, друзья, полетели. Для тех, кто не знает, где это вот вблиз Кольцевой, Мардон. Именно там есть автозаправочная станция Орио, именно там будет проходить розыгрыш. И если хотите посмотреть это прямо воочию, просто увидеть, то езжайте туда. И давайте я напомню, да, какие были условия. Условия: заправиться на 150 самани. Обязательно, чтобы карта была. Обязательно, да. Условия: обязательно, чтобы была карта. Все, больше ничего не нужно было. И то из тех 150, которые бы вы заправлялись, все равно часть бонусы пошла шли вам. Да, бонусы и часть идут вам, и часть идет на благотворительность, друзья. Именно. Бонусы, благотворительность, в общем, одной заправкой вы убиваете несколько баков. Вот так вот. Несколько зайчиков. Тут вот идеально баков подходит. Да, идеально все подходит баков. Да, дорогие друзья, заправились, все, сразу автоматически стали участником конкурса, где бы вы ни находились на территории Таджикистана, потому что там выигрывали и из Куляба, да, и из Нурека, я помню, был победитель. Было с разных районов Таджикистана выигрывают люди. Так что вперед! Может быть, вы еще и успеете вот за буквально 2 минуты заправиться на 150 Может быть, а кто его знает? салом алейкум дӯстони азиз, дуруд мегӯем ба кулли якоякатон ва ҷашни байналмилалии Наврӯз ба якояки шумо муборак бошад. Инак мо 4-мин бозии бурнокро аз ширкати созишвории Орио ки бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз буд, инак пешниҳоди шумо мешавад ки чиқеле ки шумо медонед, аллакай ҳар сешанбе мо махсусан дар моҳи март ин бозиро барои шумо пешниҳод мекардем ва айни замон бошад 4-мин ва бозии ҷамъбастӣ соҳибони худро ин тӯҳфаҳо пайдо хоҳанд кард. бозӣ чӣ гуна баргузор мегардад? бозиро шумо аллакай чиқеле ки медонед, ин гуна ҳаст. яъне дар ин ҷо экран аст ва иштирокчӣ дорем 16546 нафар. имрӯз 16546 нафар иштирокчӣ аст ва аз байни ин мо ҳамагӣ соҳибони ин тӯҳфаҳоро пайдо хоҳем кард. шояд як нафар чанд маротиба
اشتراکی گردیده باشد. به خاطر چی؟ به خاطر ما شرط همین است که شما اگر چند مرتبه که اشتراکی گردید همون قدر امکانیتتون زیاد می شود برای برد کردن از یکی از این تحفه ها. و تحفه ها باشد ارزششان از 500 سومون تا 6000 سومونی را در بر میگیرد. این خیر، این خرسندی، این خوشبختی مخصوصا برای یک و یک شماست. مخصوصا به خاطر آن است که باز هم جشن بین المللی نوروز در خاندان شما از نام شرکت سوزشواری آریا، از نام رادیوی 95 FM یعنی باز هم خوشبختی و خرسندی آورده باشد. برای همین هم شما فعال باشید در اینستاگرام و در رادیوی 95 FM. ما در یک جایگی بازی چهارمین شرکت سوزشواری آریا را بخشیده به جشن نوروز شروع میکنیم و همراه ما است میلانا Ортман و مرحمت. Да, всем привет, друзья, всем привет. Не буду, наверное, переводить слова Ханделя. Единственное, что хочу сказать, что желаю всем удачи. Сегодня 16 546 человек, вот ровно столько участвовали за эту неделю. И я желаю удачи каждому и надеюсь, что все будут очень рады и довольны. И чтобы убедиться в прозрачности и честности данного конкурса, мы будем все делать с методом рандомайзера, то есть генератор случайных чисел, чтобы не было никаких лишних разговоров и вопросов. Ну а призы, соответственно, достойные и стоящие. چی فکر داری که من هم برد میکنم از این تحفه؟ برای اینکه من 2 مرتبه اشتراکی کردم برد میکنم با فکر شما؟ да? точно? خب بیاید اکنون این تخمینه که میلانا گفت ده ما انتظار میشن که شاید قندیل‌چایروف هم در 4 هفته یک مرتبه برد میکرده باشد یا اینکه نه، اما من هیچ امید ندارم چون برد هم کردم با شما تحفه‌اش خواهم کرد. پس شروع میکنیم. رفتیم. Все, поехали. اینک دوستان عزیز بازی شروع می شود و تحفه نوبتی باشد. این هم پیشنهاد شما می شود. تحفه نوبتی گفتیم برای یک و یک شما شروع میکنیم که 3 هفته که شروع کردیم از آن همین نوشتیم، یعنی گوشمانکی زمانوی پیشنهاد شما می شود و ببینیم که صاحب این کی می شود. توجه میکنیم برای پیدا کردن گوشمانک با اکران. رفتیم. Сейчас мы разыгрываем наушники. بله. پیدا میکنیم. Опа! Палвонов Каюмджон. Палвонов Каюмджон рақами корташ бошад 12430. ани қаст ки ба хуҷанд меравад барои он ки рақами телефон бошад 92 аст. ва инак таваҷҷӯҳ мекунем ба телефони мобили. Ку бинем то кадом андоза аст, а? Давайте, таваҷҷӯҳ. Хандель звонит. Давай. Аҳо. Это уже Хоппа. хорошо. 2 маротиба иштирокчӣ гардидааст дар ин ҳафта. Алло. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Рӯзу рӯзгоратон ба хайр бошад бародари азиз. Шумо Палвонов Қаюмҷон? беҳтарин, шуморо аз ширкати сӯзишвории Ориё занг мезанем. Шумо корти сӯзишвории Ориё истифода мебаред? беҳтарин. Айни замон дар куҷо қарор доред? шумо огоҳ ҳастед ки дар Ориё таи 1 моҳи охир бозии бурднок рафта истодааст? медонед, а? Медонам. пас ан ҳамин донистани шумо аст ки имрӯз шумо соҳиби тӯҳфа гардидед. муборак бошад мегӯем, табрик мекунем шуморо ва ҳамагӣ баъд аз соати 1 метавонед ки занг бизанед ба ҳамин рақамҳо. чӣ гуна пайдо кардани тӯҳфаро барои шумо ҳатман хоҳанд гуфт. тӯҳфа бошад инам гӯшмонак, яъне наушник пешниҳоди шумо мешавад. муборак бошад. саломат бошед, муборак бошад. инак акнун дӯстони азиз Палвонов Қаюмҷон соҳиби наушник шуданд ва тӯҳфаи навбатии мо албатта ки сертификат аст барои 50 литр сӯзишвории 92 аз ширкати сӯзишвории Ориё. ва инак биед мо таваҷҷӯҳ мекунем ба экран то ин ки пайдо кунем ки инаш аз куҷо ҳасту ба куҷо меравад ин сертификат. ҳоппа! Гадоев Қобилҷон 22136 ин рақами корташ аст ва инак биед таваҷҷӯҳ мекунем ба телефони мобилӣ то ин ки пайдо карда бошем ин соҳиби сертификати 50 литр сӯзишвор. Хоп. ин аз куҷо аст ака? Бохтар, а? вилояти Қатнон. бале. 3 маротиба иштирокчӣ гардидааст.
Ну и поздравляем первого победителя. Значит, Полонов Каюмбек выигрывает у нас очень крутые наушники, да? Беспроводные, Беспроводные. между прочим. Камон, беспроводные не наушники. хухры-мухры, Это... а беспроводные. Кстати, там уже второго победителя, кажется, определили. Серьезно? Да, но еще пока ему не дозвонились. Вот там я вижу, Кандилишка звонит. Так что и вы можете это все воочию увидеть, дорогие друзья. Присоединяйтесь к нам на наш инстаграм newradio.tg, и вы все сами прекрасно увидите. Да, и что хочется сказать. Слушайте, народ, ну, старт мы дали вам. Вы знаете, что проходит розыгрыш. Если хотите увидеть все это, то подъезжайте там, где вот Мардон, там, где Кольцевая, там есть автозаправочная станция Орио, и там Милана и Кандиль проводят розыгрыш. Вы сможете все это сами лично увидеть, и, возможно, если вы заправлялись, конечно же, если вы участник, то вы будете, возможно, победителем. Кто его знает? Это судьба, это судьба. Это ента судьба. Алло. салом алейкум. Ва алейкум ассалом. рӯзтон бахайр боша бародари азиз. Саломат бошед. шумо гадоев қобилҷон, О. беҳтарин, шуморо аз ширкати Орио занг мезанем. Саломат бошед байка. шумо корти сӯзишвории Орио истифода мебаред? О. беҳтарин. акнун бошад, барои шумо мо мегӯем ки муборакатон бошад. шумо соҳиби тӯҳфа гардидед дар бозии бурдноки ширкати Орио. Саломат бошед. Ҳамад акада. Дига буда ки будам оз биём ака. аз ҳама муҳимаш ҳамин, шумо дар куҷо ҳастед? Мо дар шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе. шумо Ориоро дар паҳлӯи калцавои Мардон медонед? О, медонам. заправкаи Орио. О, медонам. дарҳол ба ҳамун ҷа биёед. хоб, Ҳозир биём. ҳозир. чӣ қадар тез ҳамон қадар хуб, аммо дар роҳ эҳтиёт кунед. Шин ҳозир биём ака. саломат бошед, мо интизори шумо ҳастем. муборак бошад. хуб, албатта дӯстони азиз, инак аз бохтар аст, яъне аз хатлон аст ва тӯҳфаро бурд кардааст. мегӯяд ман дар Душанбе ҳастам, кай метавонам биёям. инак худи ҳозир меоянд ва аз наздик боз ҳам шинос хоҳем шуд. бале, интизор мешавем ва албатта таваҷҷӯҳ мекунем ба тӯҳфаи навбатӣ, ки тӯҳфаи навбатӣ бошад ин ҳамин чизако, яъне ҳамин наборҳое ҳастанд, ки дӯстони азиз пешниҳоди шумо мешавад. яъне 5 литр масла, об барои шустани оинаҳои мошин ва дар баробари ин ҷо антифилис аст, ки ҳам тобистон ҳам зимистон шумо метавонед ки тариқи ин истифода баред. беҳтарин ин набор аст ва соҳибаш намедонем ки аст, аммо фақат ҷустуҷӯ мекунем барои оне ки пайдояш кунем. таваҷҷӯҳ ба экран. ҳар нафаре ки иштирокчӣ мешавад, соҳиби тӯҳфа мешавад, мо аз рӯйхат тоза мекунем ва меравем ба қисмати нафари навбати. бам ҳопа, Шамсиддинзода Собирҷон. Шамсиддинзода Собирҷон ва корташ бошад 8366. Шамсиддинзода Собирҷон, корташ 8366. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефонӣ ва бубинем ки ин ҳам ба куҷо рафтааст. опа, шаҳри ваҳдат, шаҳри ваҳдат, аммо аз рӯи рӯйхат, аммо айни замон шояд дар паҳлӯи ҳамон бошад, намедонем ва таваҷҷӯҳ мекунем рақами телефон 23004 рақами охири иштирокчии мо ва айни замон бубинем ки ин то кадом андоза аст. меравем, таваҷҷӯҳ мекунем. алло, салому алейкум. Алейкум ассалом. рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. раҳмат. рӯзи шумо бахайр бошад. саломат бошед. наврӯзҳо ҳам муборак. майли, ирам илова мекунем. раҳмат. хуб, зинда бошед. шумо Шамсиддинзода Собирҷон? бале. шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио ташвиш медиҳем. саломату сарбаланд бошед. ба фикрам бисёр хурсанд шудед, а? бале, бале. ҳар куҷо шуда медонед ки бозӣ рафта истодааст, а? бале, бале, тамошо карда будем. бале, бале. дар Инстаграм тамошо карда будед? не, дар YouTube тамошо кардем. беҳтарин. ана акнун айни замон бошад шумо иштирокчии ҳамин бозӣ гардидаед. шумо дар куҷо қарор доред? саломат. ҳозир рости гапа гӯям, ана мо 7 километр қариб ваъда дар ҳастем. ҳозир мо ҳам бо сӯзишворӣ рехтанӣ рафтесем. Ориоҳо ҳастаку дар баромадгоҳи ваъда. бале, беҳтарин, беҳтарин. шумо дар он ҷо ки бошед, шумо метавонед ба назди мо омадан ё ин ки ба куҷое равонаед? ҳозир ноҳияи Дағара растанӣ ҳастем. беҳтарин. шуморо табрик мекунем дар умум. шумо соҳиби набор, яъне соҳиби масла, соҳиби антифилис ва соҳиби об барои шустани оинаҳо пешниҳоди шумо мешавад. яъне набор барои мошин.
шуморо табрик мекунем, шумо соҳиби ана мин гуна тоҳфа гардидед. Баъд аз соат 1 занг мизанед, барои шумо ҳатман хоҳад гуфт ки ба куҷо муроҷиат кунед то ин ки дастрас кунед. Шуморо табрик мекунем дар умум. саломат бошед, раҳмат, ташаккур зиёд барои шумо барои дастгирияатон. Саломат бошед, саломат бошед. Зинда бошед. Хуб. Зинда бошед. акнун дӯстони азиз, инак соҳибашро низ пайдо кард ин набор ва боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба қисмати тӯҳфаи навбатӣ. Тӯҳфаи навбатӣ бошад, инам боз ҳам мегузарем ба қисмати сертификат аз 50 литр сӯзишворӣ бензин 92. Пас таваҷҷӯҳ мекунем барои ин тӯҳфа ба экран. Рафтем. Ҳопа, бам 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 ҳопа. Дадахонов Ҷурабек 36 934 36 934 Дадахонов Ҷурабек. ва инак биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефон ва бубинем ки дар куҷо аст ин марди хушбахт. алло, салом алейкум. Ваалейкум ассалом. рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. Раҳмат. шумо Дадахонов Ҷурабек? Бале. беҳтарин. шуморо аз Ориё занг мезанем, аз маркази сӯзишвории Ориё. Будкадам бешти. нафаҳмидам. Будкадам чи? не, мо фақат занг мезанем ки шуморо бигӯем ҷашни наврӯзатон мубораки всё. Хайр, раҳмат бадиштам. ба ҳамиҷдам раҳмат. шумо медонед ки бозӣ рафта истодаст аз рӯи суҳбатҳо. барои ҳамин ҳам шумо 1 2 3 4 5 6 маротиба дар ҳаҷми 150 сомон заправка кардеда махсусан. бале, беҳтарин. аммо воқеан ҳам шумо соҳиби тӯҳфа гардидед. шуморо табрик мекунем. муборак бошад. шумо айни замон дар куҷо ҳастед? ваданастос. шумо метавонед ки ба назди маркази сӯзишвории Ориё дар Мардон аст ку? Мардон. бале. метавонед биёед? Ман ронандаи такси пешта ҳастам ака. беҳтарин. ронандаи таксии 33 бошед, боз ҳам беҳтар. аммо шумо ба назди Мардон биёед. мо давоми 1 соат ҳамиҷа шуморо мунтазир мешавем. шумо ки омадед, тӯҳфаатонро барои шумо хоҳем гуфт. хоб? Раҳмат шуд медиҳам. аммо фаромӯш насозед, 50 литр сӯзишворӣ барои шумо тӯҳфа мешавад аз ширкати Ориё ва табрик. Раҳмат. муборак бошад. тезтар биед, мо интизори шумо. хоб, албатта дӯстони азиз, вақте ки мо таваҷҷӯҳ мекунем бубинем мегӯяд ман бурд кардам, фақат ассалому алейкум, аз оне ки шумо мегӯед ман аз Ориё занг додам, тамом мегӯяд ман бурд кардам. албатта шумо бурд мекунед, танҳо бовар кунед ба Ориё ва бовар кунед ба худи худатону иштирокчии ҳар як гуна бозии ширкати Ориё бигардед. тӯҳфаи навбатии мо инам бошад. чизе ки дар паҳлӯи ман аст, дар паҳлӯи чапи ман албатта бисёр чиз аст, аммо ягона чизе ки айни замон барои шумо соҳибашро пайдо мекунем, мултиварка ном дорад ки таваҷҷӯҳ мекунем ба экран барои пайдо кардани соҳиби анамин чиз. рафтем. ҳопа, Раҷабов Суҳроб 18640 Раҷабов Суҳроб 18640 ин корташ аст ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефони албатта. аз рӯи яъне заправкаҳо ба қавли дигар аз хатлон аст, аммо айни замон бубинем ки дар куҷо қарор дорад. алло, салом алейкум. Салом алейкум. рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. Раҳмат шумо. шуморо аз ширкати сӯзишвории Ориё занг мезанем. Раҳмат. ташаккур. шумо корти сӯзишвории Ориё истифода мебаред? шумо медонед ки дар Ориё бозии бурднок рафта истодааст. ина нав фаҳмидеда? беҳтарин. агар барвақттар мефаҳмидед, шояд ки тамоми тӯҳфаҳои моро шумо мегирифтед. муборак бошад. шумо соҳиби тӯҳфа гардидед аз радиои нав ва аз ширкати сӯзишвории Ориё. тӯҳфа медонед чи аст? тӯҳфа як чизи ба ҷое аст ки мо ҳам барои шумо намегӯем. албатта дар куҷо қарор доред? дар шаҳри Душанбе қарор доред. шумо маркази сӯзишвории Ориёро дар Мардон медонед? бале. ба ҳамун ҷо омада метавонед? пас мо шуморо мунтазир мешавем ва дар анамин ҷо мефаҳмед ки тӯҳфаатон чи аст. муборак бошад ва ба ҳар ҳол табрик мекунем ва интизор мешавем. саломат бошед. зиндаву саломат бошед. ҳозир аз наздик суҳбататон зиёд мешавад. марҳамат, тезтар биед. хуб, албатта дӯстони азиз, инаш ҳам пайдо шуд. Раҷабов Суҳроб ва айни замон бошад дӯстони азиз, пешниҳоди шумо мешавад. боз ҳам 50 литр сӯзишворӣ аз ширкати Ориё ва сертификатро меравем ба қисмати соҳибаш ва бубинем ки соҳибаш ки аст. рафтем. бам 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 ҳопа. Раҳимов Қамариддин ва 4 рақами охир, яъне рақами корташ 1275 ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефон.
Sabah. алло, салом алейкум. Wa alaikum assalam. рӯзтон бахайр бошад бародари азиз, мо шуморо аз ширкати сӯзишвории Орё занг мезанем. Ola ba ka gush meکنم. ани гӯш карда истед? шумо Раҳимов Қамариддин? Bale aka. шумо корт истифода мебаред? корт доред аз ширкати Орё? Bale. шумо медонед ки бозии бурнок рафта истодааст? Nedonum. шуморо табрик мекунем. шумо соҳиби тӯҳфа гардидед аз ширкати сӯзишвории Орё ва ин ҳам бошад тӯҳфаи шумо 50 литр сӯзишворӣ аст. табрик мекунем. Rahmat akajon. зинда бошед, саломат бошед. Barakat yo'g'ing. раҳмат. хуб, албатта дӯстони азиз, ин ҳам боз ҳам хушбахтиву хурсандӣ аст ва мо истоиста мегузарем ба тӯҳфаҳои боз ҳам арзишнок ва тӯҳфаи навбатӣ бошад, ин ҳам пешниҳоди шумо мешавад. сока вижималка. хуб, албатта дӯстони азиз, анамин тӯҳфа аст пешниҳоди шумо ва инак мо барои дарёфт кардани соҳибаш ба экран таваҷҷӯҳ мекунем. ҷустуҷӯ мекунем, рафтем ки ҳопа Донаев Суюн 42911 соҳиби ана ҳамин асбоб барои ошхонаи шумо шуд ва айни замон биёед бубинем ки рақами телефонашон аст. алло, Alo. салому алейкум. шумо Донаев Суюн? беҳтарин, шуморо аз Орё занг мезанем, аз заправкаи Орё. шумо медонед ки дар Орё бозии бурнок рафта истодааст? розыгриш рафта истодааст, медонед? хуб, шумо корти Орё доред? Ayvonga dorim. дори, а? аз заправка истифода мебаред, а? акнун шуморо табрик мекунем, шумо соҳиби тӯҳфа гардидед дар бозии бурноки Орё. Rahmat. саломат бошед. шумо дар куҷоед айни замон? дар душанбе нестед, а? беҳтарин, шумо баъд аз обед соатҳои 2 ба мо занг занед, барои шумо мегӯем ки тӯҳфаатонро чӣ гуна дастрас кунед. хуб? бале, аз ҳамун маркази сӯзишвории ноҳияи худатон ҳам дастрас карда метавонед. қабул? тӯҳфаи навбатии мо бошад дӯстони азиз, ин ҳам боз сертификат дар ҳаҷми 50 литр сӯзишворӣ пешниҳоди шумо мешавад ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба экран то бубинем ки соҳиби 50 литр сӯзишворӣ кӣ мешавад. инак меравем ба экран. 16527 нафар аллакай монд ва меравем. Сафаров Амрило ва корташ бошад 48778. Alo. салому алейкум. Assalomu alaykum. рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. Rahmat. шуморо аз ширкати сӯзишвории Орё занг мезанем. Aha. шумо корт доред аз ширкати сӯзишворӣ? шумо медонед ки бозии бурнок рафта истодааст? Ne. шумо Сафаров Амирило? Aha. беҳтарин, айни замон дар куҷо қарор доред? Dar ami yo'q. дар Ёвон. Aha. беҳтарин, акнун шумо боз ҳам соҳиби тӯҳфа аз ширкати сӯзишвории Орё гардидед. шуморо табрик мекунем. Rahmat. тӯҳфа бошад боз ҳам 50 литр сӯзишвории бензин 92. Akı silarka nima edi o'zi? а? Silarka. силаркаш мекунем чӣ бане? шумо ҳамн силарка биген, силаркаш мекунем братан. Shirka mu agam dulan dore onju. беҳтарин, мо агар ки саларка дар кор бошад барои шумо албатта ки саларка метиҳам ва ҳатман шумо баъд аз обед соати 2 занг занед, барои шумо мегӯям ки чӣ гуна муроҷиат кардан дар кор ва аз куҷо дастрас кардан дар кор. Malaga. муборак бошад, табрик. Rahmat. саломат бошед. Друзья, розыгрыш начался, нам уже Кандиль Тоиров написывает, названивает, мы никак не можем с ним состыковаться, потому что, видимо, поскольку очень много, да, там волокиты дел, потому что призов очень много, всех нужно правильно распределить грамотно, и я напоминаю, что выбирает победителя генератор случайных чисел, который сам решает, кому отдать приз, а не мы. Не мы с вами, друзья. Вот, все, началось. Потому что если бы это были мы, например, то же самое я бы отдала бы телевизор вот знаешь, тебе. Ага. Так. Холодильник бы отдала, не знаю, наверное, Кандилю. Ага. А Милане, так как она у нас на машине, я бы вот эти 50 литров, которые разыгрываются, ей бы там надала, а себе бы взяла стиралку с плитой. Ты смотри,
какая хозяюшка. توفای نواتی این پیچی خورد برای شما و ببینیم که صاحبش کی است تا اینکه در اینجا با اویلش چقدر دوست می‌دارم پیران رفته با اکران توجه میکنیم البته و ببینیم که نفر کی است پام اساتف داوران 16157 اساتف داوران و توجه میکنیم با رقم تلفنش البته ده رفتیم алло салом алейкум алейкум салом рӯзатон бахайр боша бардар саломат бошед шуморо аз ширкати орио занг мезанем бале асатов даврон ҳастед бале бале шумо медонед ки дар орио бозии бурднок рафта истодааст мумкин ҳамихе гапо бошад а хоб беҳтарин саломат бошед саломат бошед шумо яъне корт доред чор рақами охири кортатона метавонед ба мо бигӯед бале яъне 16157 дуруст муборак бошад шуморо табрик мекунем шумо соҳиби тӯҳфа гардидед аз бозии бурдноки орио бахшида ба ҷашни наврӯз ва табрик мекунем шуморо албатта ки тӯҳфаатон бароятон ҷолиб аст ба фикрам а бале дар куҷо қарор доред шумо дар шаҳри душанбе шумо калсавои мардона медонед дар он ҷоя заправкаи орио ҳаст онам медонед шумо биёед тӯҳфаро аз дасти мо мегиред тӯҳфаи шумо бошад духовка мегӯянд ку як духовкаи калон шумо бурд кардед ва айни замон метавонед ки ба анамин маркази сӯзишворӣ биёеду соҳиби анамун тӯҳфа шудагиед тӯҳфаатонро гиред мо мунтазири шумо ҳастем давоми ним соат метавонед ки биёед телевизор ҳам шояд мешавад аммо инаш ҳам хуб аст инам ба телевизор монанд аст саломат бошед мо интизори шумо зинда бошед хуб албатта ҳар кас телевизорро мунтазир аст ман ҳам каси дигар ҳам 15000 нафар интизор аст аммо боз ҳам чизе ки бошад бояд шукр кард ва таваҷҷӯҳ мекунем ба тӯҳфаи навбатӣ охирин сертификат дар бозии бурдноки ширкати созишвории орио дар ҳаҷми 50 литр бензин пешниҳоди шумо мешавад ва айни замон бубинем ки соҳиби ин тӯҳфа кӣ мегардад пас таваҷҷӯҳ мекунем албатта ба экран рафтем ҳасанов иброҳим 25255 ҳасанов иброҳим рақами корташ 25255 ва таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефонашу зангаш мезанем салом алейкум алло брат зурум худо чӣ хеле саломатиё зурай наврӯзон бурак боша радной зинда бошед мо шуморо аз ширкати сӯзишвории орио занг мезанем шумо ҳасанов иброҳим беҳтарин шумо корт аз ширкати сӯзишвории орио доред шумо айни замон дар куҷо қарор доред авача саховада боши як қадам раҳай тезтар ба ҳамин мардона биед шумо инҷо заправкаи орио ҳаст ку дар мардон бале заправки орио пеши калсавои мардон ба анамунҷа биёед шумо соҳиби тӯҳфа гардидед дар бозии бурдноки ширкати орио соҳиби тӯҳфа шудем братан тӯҳфа гирифтем тӯҳфатон не тезтар биё фақат ки ман худам ба дасти худам худта натиём агар ӯ картара ҳеҷ ка наметиҳад фандат мекунам тезтар биё айни замон мо дар ҳаминҷо шуморо мунтазир ҳастем хоб саломат бошед ва инак соҳибашро пайдо кард охирин сертификат дар бозии бурдноки ширкати орио ва таваҷҷӯҳ мекунем ба 5 тӯҳфаи воқеан арзишманд аз тарафи орио инам биёед бубинем ки аз кадомаш шурӯъ мекунем ҳоппа тӯҳфаи навбатие ки пешниҳоди шумо мешавад дӯстони азиз инам албатта он тӯҳфае аст ки дар паҳлӯи мо қарор дорад танҳо дар паҳлӯи чапи ман бисёриҳо
ва ин паҳлӯи чап чанд туф аст? Кадомашро мегӯед? Экран ё ин ки чангкашак? Албатта ки чангкашак, на экран, чун экран барои бозӣ аст. Хуб, меравем ба қисмати чангкашак, бубинем ки соҳиби чангкашак кӣ мешавад ва барои ин чӣ кор бояд кард? Таваҷҷӯҳ мекунем ба экран. Рафтем. ҷустуҷӯ. Одинаев Қурбонали. Одинаев Қурбонали ва рақами корташ бошад 24272. 24272 рақами корташ. Ғолиби навбатӣ барои тӯҳфаи арзишманд чангкашак. Алло. Алло. Салому алейкум, рӯз бахайр бошад бародари азиз. Алҳамдулилла, шумо дам ака. Саломат бошед. Одинаев Қурбонали ҳастед шумо? О, ака. Шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио занг мезанем. Давай, ака. Шумо корт аз ширкати Орио доред? О, акаҷон, бале. Беҳтарин. Шумо агар ки дошта бошед, пас медонед ки бозии бурднок рафта истодааст, не? О, мефаҳмам, мегуфтам ҳамҷо дар кам қаҳри дига. Иам ҳам хеле гап буду не ки шумо қадар эътибор намедодед, а? Машаллоҳ, машаллоҳ. Шумо соҳиби чангкаша гардидед. Палисос. Раҳмат. Муборак бошад. Муборак бошад. Раҳмат, шумо дам ака насиб кунад. Пайгири Орио бошед. Гармед, Зинда раҳмат бошед. ака. Зинда бошед. Бале. Хуб, албатта ҳамин гуна аз дӯстони азиз биёед мо таваҷҷӯҳ мекунем ба тӯҳфаи навбатӣ. Тӯҳфаи навбатӣ бошад инам. Ана ҳамин чиз. Мошинаи ҷомашӯйӣ барои шумо ин барои 5, 4, 6 нест. 8 килограмм борро метавонад ки озодона шуста, ҷафида, қоқ карда барои шумо битиҳад. Хуб, пас ин таваҷҷӯҳ мекунем ба экран бубинем ки соҳиби ин нафар кӣ мешавад. Рафтем. Қурбонов Рустам. Қурбонов Рустам 14 539 ин корташ аст. Биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба телефони мобилӣ. Алло, салому алейкум. Ваалейкум ассалом. Рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. Бале, акаҷон, давай. Шумо Қурбонов Рустам ҳастед? О, ака. Беҳтарин. Шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио занг мезанем. Акаҷон, ҳамун пасани да пака мерам, чишмаи даводи дасти ка бошад, такси 5 мерам. Куҷо мерен? Райони 5. Райони 5 рафтаистед? На, мина 46 да клиен гирифтем, миабир 40 километр мерам. Беҳтарин ҳами 46 даки бошед, тезтар ба мардом биёед, баъд равед якбора. Барои чӣ? барои он ки шумо тӯҳфа бурд кардед аз ширкати сӯзишвории Орио ва шуморо табрик мекунем. Саломат бошед. Чӣ бурд кардем ака? аз ҳама ҷолибаш ҳамин тӯҳфа чӣ аст? Тӯҳфа ҳозир ман мегӯям тамоми клиентотона мефурорен, ҷавоб метиҳем, мехезем мием ба сари тӯҳфа. Медонед тӯҳфа чӣ аст? алло, Кафон нестам алло. тӯҳфаи шумо мошинаи ҷомашӯӣ аст. Саломат бошед. Ҳай кунем биём ака машудо. Ин омадо. биёед тезтар биёед. Майли ака. хуб, биёед акнун дӯстони азиз мо таваҷҷӯҳ мекунем ба тӯҳфаи навбатӣ, бубинем ки тӯҳфаи навбатӣ соҳибашро аз куҷо пайдо мекарда бошад. ин тӯҳфае ки барои шумо пешниҳод мешавад, инаш бошад дар тарафи чапи ман аст. биёед мо ҷустуҷӯ мекунем ки чӣ аст. албатта анамин плиткаи калон пешниҳоди шумо мешавад ва биёед бубинем ки соҳиби ин кӣ хоҳад шуд. албатта на қандилтеров, ман медонам ки каси дигар мешавад. барои ҳамин мо барои ин чӣ кор мекунем? Таваҷҷӯҳ мекунем ба экран. ҷустуҷӯ рафтем. бам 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 бам. ҳопа, хуршеди холмурод 61 870. пас мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақами телефонӣ. алло, салому алейкум. рӯзатон бахайр бошад бародари азиз. шумо хуршеди холмурод ҳастед? Бале акаҷон. беҳтарин, шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио занг мезанем. Хуб акаҷон. шумо корт аз Орио доред? Корт айёргон дорем, мо клиент Ориоем акаҷон. қандо табзан, ҳам клиенти Орио бошед. беҳтарин, шумо дар куҷо қарор доред айни замон? Мо
در رایون دیوان سوخوش کیرو шуморо табрик мекунем. Шумо иштирокчии бозии бурднок аз ширкати Орио гардидед ва ҳамзамон соҳиби тӯҳфа шудед. раҳмат акаҷон. Савол наметиҳед ки тӯҳфа чи аст? Чӣ бошад тӯҳфа акаҷон? Интересно, да? тӯҳфа ба фикри шумо чи аст? ба фикри ман бовар ки амирда дина гуфт дина рафтам икина гуфтан дига чӣ кард мақсад умеда канде, да? орзу доштима хайти напишташтима рафтим қандидо кан бояд боригар задам ки гуфтам хақи таваккалум ба худои таоло ду бори дигар беҳтарин. Шумо ана ҳамун таваккал ба худо дигар гуфтед хай майлаш биёед ду бор дигар иштирокчӣ мешавем, а? خب карочи гӯш кунем бародари азиз. шумо соҳиби тӯҳфа гардидед аз ширкати сӯзишвории Орио ва ана ҳамун ноумедиҳои шумо ва ана ҳамун риски охирине ки шумо кардеду гуфтед хайр майлаш сера оно бурд намекунам, аммо шумо имрӯз бурд кардед ва тӯҳфаатон воқеан ҳам хеле арзишманд аст. тӯҳфаи шумо ана ҳамун плиткаҳои калоне ки дар дохилаш ҳам газ дорад, духовка дорад, яъне плитка аз қувваи барқ истифода мебарад. ана ҳамун калон, шумо дар умум плиткаи калонро медонед, а? соҳиби ана ҳамун хеле плитка гардидед ба хонадонатон боз як хушиву хушбахтии дигар ширкати Орио тӯҳфа кард, то ин ки Наврӯзро фаромӯш накунед дар соли 2022. муборак бошад, табрик. шумо ҳам аги баъд аз обед, яъне баъд аз соати 2 ба мо занг мезанед, барои шумо мегӯянд ки чӣ гуна дастрас кунед. муборак бошад. зинда бошед. шумо ҳеҷ вақт аз Орио дур нашавед, ба хотири оне ки Орио боварии шуморо боз ҳам зиёдтар мекунад. зинда бошед. саломат бошед. албатта дӯстони азиз, ин нафарое ки мегӯянд ман ҳатто бовар надоштам, гуфтам хайр як бори дигар риск мекунам, аммо як бори дигар риск кардан соҳиби плитка мекунад. пас биёед бубинем ки ин нафаре ки навбати риск карда соҳибашро ҷустуҷӯ карда истодааст, инам риск карда дар пушти ман истодааст, ин тӯҳфа чӣ бошад? албатта пушти ман, қадаш ҳамроҳи қади ман, ин яхдони сафед барои пешниҳоди шумо мешавад ки бубинем соҳибаш ки аст ва аз куҷо аст, чӣ гуна нафар аст, оё риск кардааст ё ин ки дониста кор кардааст. пас барои инро аниқ кардан меравем ба экран. рафтем. хоб ҳопа, Каримов Дилшод 638. 4 рақами охираш 4 то 5 аст ва як маротиба дар ҳаҷми 300 сомон харид кардааст ва инам бошад соҳиби тӯҳфа мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба телефонаш. алло, салом алейкум. рӯзтон бахайр бошад бародари азиз. мо хостем ки ҳамин шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио хавотир кунем ва ташвиш бидиҳем. шумо Каримов Дилшод корт доред аз ширкати сӯзишвории Орио? шумо медонед ки дар Орио бозии бурднок рафта истодааст? хелиша намедонед шумо? беҳтарин, шумо дар куҷо қарор доред? бозори Кушониён. шумо аз ҷое ки заправка кардед ку аз Орио дар Мардон, шумо метавонед ки ба ҳамун ҷо биёед? бародар, шумо соҳиби тӯҳфа гардидед, агар наёед аз тӯҳфа маҳрум мешавед. бале. тӯҳфаро ма ҳозир бугум, мумкин ки аз кортон ҷавоб гирифта биед. тӯҳфа яхдони калон барои шумо. шумо соҳиби яхдони калон гардидед ва ҳатто тасаввур кунед ки як маротиба шумо иштирокчӣ гардидед. як маротиба 300 сомон шумо харид кардед дар санаи 26 ва айни замон соҳиби яхдон гардидед. хоб, мо интизори шумо муборак бошад, тезтар биёед. хоб. албатта дӯстони азиз, ин ҳам соҳибашро пайдо кард ва биёед мо таваҷҷӯҳ мекунем ба шоҳ ҷоизаи охирин бозии бурднок аз ширкати сӯзишвории Орио. ин ҳам бошад шоҳ ҷоизаи мо. чӣ хеле ки мо медонем
дар ҳаҷми 6000 сомонӣ ин телевизор пешниҳоди шумо мешавад ва биёед бибинем ки телевизор соҳибаш кӣ мешавад ва барои инро аниқ кардан мо ҳатман ин хушбахтро танҳо ҷустуҷӯ мекунем. дар экран рафтем. Бам. Папа, Бобоев Шоҳрух. Рақами корташ 57408. Бобоев Шоҳрух 57408. Таваҷҷӯҳ кунед. Дӯстони азиз, инҷо рақами телефонаш ҳаст. Иштирокчиро 904 50 01 50 ва Бобоев Шоҳрух. Ин шоҳҷоиза аст. Барои ҳамин мо занг мезанем. ҳамагин як маротиба, ду маротиба, се маротиба иштирокчӣ гардааст. Алло. Салом алейкум. Рӯзатон бахайр бошад, бародари азиз. шуморо аз ширкати сӯзишвории Орио занг мезанем. Салом алейкум, брат. шумо Бобоев Шоҳрух ҳастед? беҳтарин. шумо Бобоев Шоҳрух ки бошед, пас шумо корт аз ширкати Орио доред, а? шумо корт аз ширкати Орио доред? бале, а? шумо медонед ки бозии бурнок рафта истодааст? барои ҳамин шумо медонед ки имрӯз соҳиби тӯҳфа гардидед? медонед ҳамин чизро? не медонед. барои ҳамин ман барои шумо низ намегӯям ки шумо соҳиби тӯҳфа гардидед, аммо мегӯям ки иштирокчии бозии бурнок гардидед. айни замон шумо дар куҷо қарор доред? дар пеши ҳукумат. кадом ҳукумат? ҳукумати шаҳри Ҳисор. беҳтарин. шумо охирон маротиба кай сӯзишворӣ харид кардед? ҳамин рӯз, а? ҳамин рӯз соати 9 буд, акаҷон 10 буд. беҳтарин. хоб, шумо дар ҳаҷми чанд сомон харид кардед? 300 сомон акаҷоном охирон бор, 300 сомон. бале. рақами кортатон чанд аст? рақами корт акаҷон 4 рақами охирашон номбар кунед. 0574 бале. ва акнун воқеан дуруст аст. шуморо бародари азиз Шоҳрух, шуморо табрик мекунем. шумо соҳиби медонед чӣ гардидед? соҳиби чӣ гардидед ба фикри шумо? намедонам акаҷон, чанд чекора ман ака ҷамъ карда истодум, намедонам ака ҳамуш омадагӣ не чанд каҷа нагирифтем ака рӯзӣ. шумо интизори чӣ гуна тӯҳфа ҳастед айни замон? чие ки бошад. чие ки бошад барои шумо беҳтарин аст, а? аммо шумо медонед соҳиби чӣ шудед? намедонам. соҳиби шоҳҷоизаи бозии бурнок аз ширкати Орио ва инам бошад охирин бозии бурнок. шоҳҷоиза медонед чӣ аст? чӣ аст? хайр худатон як угадат кунед чӣ? мошин гуфтедам. хай мошин гуфтед, а? шумо аз мошинда болотар бо чиро интизор ҳастед? хоб, анамиро намедонед. лекин мо барои шумо мегӯем ки чизе бур кардед ки дар дохилаш ҳам хонаро дида метавонед ва ҳам мошинро дида метавонед. инам бошад телевизори калон. шоҳҷоиза соҳиби шумо гардид, яъне шумо соҳиби телевизор гардидед ки ҳам метавонед хонаро дар он тамошо кунед, ҳам метавонед мошинро бубинед. пас бисёр чизҳоро. барои ҳамин шуморо табрик мекунем. муборак бошад. шумо баъд аз соати 1 занг мезанед ба ҳамин рақамҳо. барои шумо мегӯянд ки чӣ гуна омада телевизорро дастрас кунед. хоб, муборак бошад. табрик. чӣ гуфтанӣ доред барои Орио? раҳмат гуфтанӣ дигар. фақат раҳмат қатъӣ мешавад. хай барои бензинои мақсад, бензини тозаву бай дора. хай бои туризм. беҳтарин. анамин раҳмати шумо кифояткунанда аст барои Орио. шумо паҳлӯи Орио бошед ва Орио боз ҳам бозии бурнокро идома медиҳад дар дигар моҳу рӯзҳо, танҳо ба хотири оне ки шумо боз ҳам рӯзи хуб дошта бошед ва хушбахту хурсанд бошед. барои шумо танҳо воқеаҳои ҷолиб дар тамошои ин телевизоре ки барои шумо метиҳанд таманно дорем. саломат бошед. муборак бошад. хоб, ана ҳамин гуна акнун дӯстони азиз бозии бурноки мо соҳиби шоҳҷоиза шуд
ва шоҳ ҷоизани соҳибашро пайдо кард ки аз шаҳри ҳисор аст, дар назди ҳукумати шаҳри ҳисор қарор дорад. Пас биед мо акнун бо ҳамин бозии бурднокро ҷамъбаст мекунем. Аммо бисёри чироқчиҳои мо пушти экран ҳастанд ки биед мо ҳар яки онҳоро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. Аллакай мунтазиранд, паҳлӯи мо ҳастанд. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ва ном фамилияи шумо? Гадоев Қобилҷон. Беҳтарин. Биед инҷо. Хоб, Гадоев Қобилҷонро табрик мекунем. Шуморо гуфтем соҳиби чӣ шудед? هیچی نگفتی بیا ҳичи нагуфтед. ҳами саросима кардем, рада эҳтиёт кунед фақат. Фақат ҳамин гапа гуфтем, а? Эҳтиёт карда омадед? Мо хостем як бор аз наздик шуморо бибинем. Муборак бошад, ташаккур барои омаданатон. соҳиби тӯҳфа нашудед шумо. Зинда бошед. Зинда бошед. Пас акнун шуморо табрик мекунем. Муборак бошад. аз души ва аз самими қалб шуморо барои ҷашни Наврӯз табрик мекунем. Бе чӣ шавад? Бе ин намеша, братан. Бе ягон чӣ намеша, иҷа биё. Бале. Бе гап занӣ шавад. Аммо шумо аллакай гап задед. Дигар роҳи гурез надоред. رحمت مینادور барои чӣ миннатдор ҳастед? هم برای دستگیری барои дастгирии دستگیری شرکت اوریو ширкати Орио барои шумо созишвориаш писанд аст? بهترینه бисёрҳо мегӯянд ки писанд یعنی нест. ما چند سالشیم کار کردیم беҳтарин. بهتره воқеан беҳтарин аст ва بهترین. боз ҳам ин беҳтариниаш медонед чӣ аст? چی باشه؟ бепул тӯҳфа метиҳад. بوش خوبتر شد муборак бошад. Табрик. Нафари дуюм ки аст? Салому алейкум. Хуб ҳастед ака? Саломатиён аст? Ҳама тинч? ҷашнои Наврӯзӣ муборак бошад. Номи шумо ака? Номи ман Дадахонов Ҷурабек. Дадахонов Ҷурабек. Чӣ тӯҳфа бурд кардед? 50 литр сӯзишворӣ. 50 литр сӯзишворӣ. Шуморо табрик мекунем. шумо рафта ҳатман тафтиш кунед як бор дигар ки кортатон ин ҳатман тафтиш мекунем. Беҳтарин. Табрик, муборак бошад. суханои шумо барои Орио чӣ гуфтанӣ аст? Ман миннатдории худамро ба ҳамин заправкаи Орио изҳор мекунам. Ҳама вақт ҳами хел бозиҳои ташкил кунанд ки мо ҳам соҳиби бурд шавем. Орио ба пеш. Орио ба пеш. Пас як шиёр дорем, мо медонед чӣ аст? Чӣ аст? тӯҳфа мехоҳӣ аз Орио? Аҳа. Пас ба Орио биё. ҳамин гуна аст? Чӣ гуна чӣ шиёр аст? Тӯҳфа хоҳӣ аз Орио ба Орио биё. бале, ана ҳамин гуна. Шумо агар тӯҳфа мехоҳед пас аз Орио дур навшавед, Орио албатта шуморо ба ҷашни Наврӯз табрик мекунад ва муборак бошад ин тӯҳфаи навбатӣ. Раҳмати калон. Табрик. Ассалому алейкум. Чиқе шумо? Нағз бардам, саломатӣ соз, ҳама тинч, беҳтарин кортам мумкин. Корт 14539. Ном фамилияи шумо? Қурбонов Рустам. Қурбонов Рустам. Нафаре гуфтед, ман бояд равам, Ленский районда. Ахир ба қаб кардем овардем, нақс фиреб кардем. Шумо соҳиби анаи наушник гардидед. Телефон кади чи як стиралка гуфти? Не, ман стиралка гуфтам. барои ҳамин шумо гуфтед намеем ку. Як гуфти биё. ман шӯхӣ кардам стиралка. То ахира гӯш накарда телефона киштем. Ягон ошибка нашавад ки. ман ҳамира шӯхӣ кардам. Хай майли шо хамиам боша баса. ҳамирам шикра, я? Ва. бале. Олдам клиентото напартофтенед дар машина. На машина. Аниқ. Хуб, албатта шумо соҳиби кортона қапе. шуморо табрик мекунем. Иброҳим Рақапӣ. оҳанияк. Ва. бовар мекунед? Бовар мекунем, 100% бовар мекунем. реально? Ва. коробка нест? Не. точно? ин сурата? А почему не открывается? Эй, навай, ҳамаш кор мекунад 100%. а куҷо медонед нав? Ин маълума ё хама чи. табрик. шуморо табрик мекунем. воқеан нав аст, маълум аст ва неки мо гуфтем ку. табрик, муборак бошад. чӣ эҳсос доред айни замон? шумо бовар доштед? Ман не бовар надоштам. бовар Бовар надоштам. вақте ки зан задем бовар кардед? бовар кардам. Ман чанд сол шуд ҳамин заправкаи Орио заправка мекунам. заправкаи дурустай. ягон ҷои фанд фиреб надора. лекин ҳар замон заправка чизора медидам. бовар набуд ки бурд мекунам. орзу мекардем ки камеша соҳиби шавад. як худо розӣ бест аз ин. муборак бошад. табрик як бори дигар. Раҳмат акашон. саломат бошед. наврӯзотон муборак бошад. Орио ба хотири ҳамин аст. ба хотири он аст ки шумо боз ҳам хубтар зиндагӣ кунед. муборак бошад. Раҳмат табрик. акашон. инҷо интизор мешавед як дақиқа. майл аст. табрик. салому алейкум. номи шумо? ҳасанов Иброҳим Мирзоевич. муборак бошад. шуморо табрик мекунем аз самими қалб, аз номи ширкати сӯзишвории Орио, аз номи радиои Нав 95.5 FM радиои Навро фаромӯш накунед. гӯш мекунед кам кам.
кам а беҳтарин. Шумо чӣ эҳсос доред дар низом? Оё бовар доштед ки соҳиби туфа мешавед ё ин ки не? рости барои туфаш не барои ҳамин сӯзишворӣ хубай заправкаи ориё мо барои ҳамин сабаб чӣ мекунем Харид заправка мекунем. беҳтарин шуморо табрик мекунем ва албатта ман бовар дорам ки боз ҳам ориё барои хубтару беҳтар сохтани вазъи оилавии шумо ҳамин гуна бозиҳоро зиёд мекунад ва шуморо табрик мекунем. Саломат. Муборак бошад. Да, ну а мы только прощаемся и говорим, что АЗС «Ориё», вы большие молодцы, что организовали в честь международного праздника Навруз вот такой именно розыгрыш, да, когда за 150 самонит ты можешь приобрести приз ценой в 6 тысяч, 4,5. От 500 вот. до 6 тысяч самонит. Вот так. И, естественно, ждем от АЗС «Ориё» очередных крутых, мега-гипер, просто колоссальных розыгрышей, верно? Да, Все, да, с вами так оно и были, есть. друзья, Нажибат Ганиева и дядюшка Умит Абдуллаев. Всем хорошего настроения и, естественно, подключайтесь АЗС «Ориё», новое радио, и смотрите, что там да как проходит. Ну что ж, дорогие друзья, подошел к концу, к сожалению, розыгрыш от автозаправочных станций «Ориё». Но я уверена, что будет еще. И поэтому также продолжайте заправляться в автозаправочных станциях «Ориё» и слушайте новое радио 95,5 FM. албатта дӯстони азиз, бо ҳамин арзу бо ҳамин сипосу бо ҳамин миннатдории тамоми мухлисон, тамоми муштариёни ширкати «Ориё», чунки та як моҳ ширкати сӯзишвории «Ориё» барои кулли шумо бозии бурднокро бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз баррасӣ кард ки ин шумо иштирокчиёни чорумин бозии бурднок аз ширкати сӯзишвории «Ориё» ҳастед ва тамоми шуморо бори дигар табрик мекунем. Албатта ширкати сӯзишвории «Ориё» ҳадаф як чиз дорад, ин ҳам боз ҳам дар ин тоҷикистони осоишта, дар ин тоҷикистони пур аз озодиву пур аз ободӣ барои шумо мехоҳад боз як оилаи шуморо ободу зеботар бигардонад. Барои ҳамин ҳам дар фасли Наврӯз хост ки дар ин баҳори зебо, дар ин ҷашни зебо боз дар хонадони шумо як хурсандиву хушбахтии зиёд пешниҳод шавад. Инак паҳлӯи «Ориё» бошед, паҳлӯи радиои Нав бошед, чун ҳамеша ин ду ҳамкори доимии паҳлӯи шумо ҳастанд, ба хотири шумо фаъолият мекунанд. Бори дигар ҷашни Наврӯз ба якояки шумо муборак бошад ва инак бо ҳамин хушнудиву хурсандӣ, бо ҳамин хушбахтӣ тамоми якояки шуморо азизони дил ба ҷашни байналмилалии Наврӯз аз номи ширкати сӯзишвории «Ориё» ва инчунин аз номи радиои Нав албатта бори дигар табрик мекунем. бозии бурдноки сӯзишвории «Ориё» ба анҷом расид ва мо боварӣ дорем ки ин танҳо бозии бурднок бахшида ба ҷашни Наврӯз ба анҷом расид. Акнун дигар бозиҳои мо, дигар тӯҳфаҳо, дигар хушбахтиҳои муштариёни сӯзишвории «Ориё» дар пеш аст. пас мо бо ҳамин ҷамъбаст мекунем. худо нигаҳбони якоякатон бошад. худро эҳтиёт кунед ва ҳамеша паҳлӯи радиои Нав бошед. ин хушбахтиву хурсандӣ барои якояки шумо азизони дил. браво! муборак бошад. муборак бошад. табрик, хушомаданд. тӯҳфаҳои шумо дар пушти мо аст. метавонед ки тӯҳфаатонро гирифта аз пушти зиндагиатон шавед. бори дигар ҷашни Наврӯз муборак бошад. хушомаданд.